барномаи дастгирии шуғли аҳолӣ натиҷаҳои фаъолияти худро дар тӯли 15 сол нашр кард. Дар ин бора аз Маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон хабар доданд. Ташкилот курсҳои кӯтоҳмуддат пешниҳод мекунад. Ҳамин тариқ дар ин гузориш гуфта мешавад, ки маркази мазкур зарфи ин муддат қариб 500 000 нафар мутахассис тайёр кардааст. Аз ин шумора 33.6% дар идораи барномаи дастгирии ҷумҳурӣ маълумоти касбӣ ройгон гирифтанд. Гуфта мешавад, ки Маркази таълимии калонсолони Тоҷикистон дорои 34 филиал буда дар 110 самт ба шаҳрвандон таълим медиҳад. Қаблан агентии омори ҷумҳуриявӣ дар бораи коҳиши шумори бекорон хабар дода буд. Бино ба маълумоти идораи омор, шумораи шаҳрвандони бекор, ки аз ҷониби Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ расман ба қайд гирифта шуданд, дар охири моҳи феврали соли 2023 51,2 ҳазор нафарро ташкил додааст. Дар муқоиса бо моҳи феврали соли 2022 ин рақам 5,6% коҳиш ёфтааст. тавре коршиносон афзуданд, занон 49,3% шаҳрвандони бекории Тоҷикистонро ташкил медиҳанд.